салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзани саломатиё хубай духтарако. Ман ҳозир шумода як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам. Иҷа ами нуқтаи савдои фурӯши нижни бельёяй такпӯшяне ҳамаш аптовиам дорад, донаям дорад, ҳамаш бори гуанҷӯ ва туркияй тоза борои оригинал. Марҳамат ози ман нархоша мефаҳмонамтона касе да ки оптовиш дар корай ҳами духтарак да худаш да нависен. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9 و 10 дарвоза ноливой қатор. Мана рақамашона мемонам, бо барои маълумоти бештар аз хучон метонен ки пурсен. Ина бинен духтарако, инаи двойкоҳо донада 70 сомон. Беҳад двойкои хушрӯй. Чӣ тавре гуфтам, борои духтарак ҳамаш бори тозаяй, бори гуанҷӯ ва туркӣ. Ино 70 сомон донада. Мана ино 70 сомон донада. Аз ино бо чандта расветка дора, расветкаҳои беҳад хушрӯ дора. Инчунин духтарако. Ассалому алейкум занҳои азиз, апа ва хоҳарои азиз. Ман Юсупова Ситора, закреплёни бриллиантови директор дар ширкати Фаберлик. Ҳама шуморо ба командаи худам ба кор даъват мекунам. Ман директори ширкати Фаберлик ҳастам ва барои директорое ки дар командаи ман кор мекунанд, ана михел тӯҳфаҳои зеборо харидорӣ кардагим. Вақте ки шумо озувани директория мегирен, яъне ба унвони директорӣ мерасен, аз тарафи ман ана михели тӯҳфаи зебо, колечкаи тилло, чалаи тилло шумода тӯҳфа равон карда мешавад. Вақте ки шумо серебрини директор мешен, аз тарафи ма шумода намихели дастмонаи тилло равон карда мешавад. Вақте ки шумо бриллиантови директор мешен, анаи комплекти бриллиант шумода тӯҳфа карда мешавад аз тарафи ма. Анаи нигиначаҳое ки мебинем, ино рубини бриллиантан. Анаи паспортш. Паспорти анамин украшении қимат. кадоме ки кор кардан мехоҳад дар командаи ма, дар WhatsApp ман нависен. Шуморо ба кор мегирам. Регистратсия дар компанияи Фаберлик бепул аст. Обучение аз тарафи ма ва директори ма бепул аст. Шуморо кӯмак мекунем ки шуморам ранги мо муваффақ шавем. Ҳамаи шуморо интизорем. Дар WhatsApp ҳатман нависен. از 75 сомон нархи пенюар сар мешавад, нархи пенюари туркӣ. Баъд бори гуанҷӯ бодоранд. Мана каседа дар корай. ҳозир ман якчанд моделиша шумода нишон метам. Бо барои оптум бо метонен чона пурсен. ира бинен, ини модело ҳастай. Мана ин модело ҳастай. Ина модело чанд сомай донада? Ина ин модел донада 120 сомонай. диден оптовиш бо арзонай. Баъдани хеле пижамаҳо доранд. Инаи 220 сомонай. Туркӣ тоза, дидед двойкои хушрӯ. ё касе ки опт мегира, ино бо арзон мешаванд. Мана кӯдаконаҳошам ҳастай, бачагиёш, диден хушрӯ. Ана ино чанд соман? 120 сомон. нигоҳ кунем, качестваш хушрӯ. Мана ҳами сердечкоҳои фасон касе пурсидаста буд. ино 120 сомон. инаш чи? ина 120 сомон. Мана 120 сомон духтарако. баъд бо ҳаста иҷада бо ягон таи дигам ҳаста. ина 120. ина 170 оптумда бо арзон меша. Мана турецкияй духтарако. марҳамат. ина 220 сомонҳо бо ҳастаи туркӣ. хулас беҳад интихоби бисёрай дар анами пижама ва пенюарҳои туркӣ. ҳам кӯдакона ҳастай, ҳам мисол размерҳои калон ҳастай, балшмерка ҳастай. чӣ размере ки дар шумо дар кораи духтарако, аз и хоҳарак шумо метавонед ки пайдо кунед. мана ҳам бори арзон дора, ҳам мисол оригиналҳои бренд дора. мана баъзан туркиҳо арзонак, баъзан бренду, баъзеёш бо мисол қиматтаранд. инаи 250 сомон. мана баъд медонед эксклюзивни либосакҳои хушрӯ доранд. шумо нависен, бо сураташонам мепартоянд, тона ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. ира бинен духтарако, аз ами як топик ҳазор намуд ҳастай. мана пенюар ҳастай. барои нигоҳ кунед, кармияши топико бисёриҳо мепурсанд. инаи хоҳарак да меёбед чӣ моделе ки дар корайтона. баъд нахе бо эксклюзивни либосакҳо ҳастай. ино чанд сомон? 150 сомонҳошай. мана бо арзонтаракошам мебиёяд. мана ин комплектотон ай чанд сом сар меша? духтарако нигоҳ кунен, аз 100 сомон сар меша. намихе комплектҳои фасон
беҳад хушрӯанд. марҳамат, як бор дигар такрор мекунем. бозори Корвон, тарафи пажар, тарафи Тиллобозор, байни 9 10 дарвоза, нулевой қатор. Инаи коробкагиё чия? Тройка? Ида бинен духтаро. Ё чанд суман? ягон дугонада, ягон мисол апа хоҳарда туфа бурданда хушрӯа. 150 250 сомон бо арзон меша. Туркияй. Бинен тройка. Ана баъд бо ҳаста ино чанд суман? Двойка я? Ина. Бана брендови духтаро 350 сомон. Хеле брендови либосако бисёр доранд. Ами нижни билё. марҳамат, нависен, бо маълумоти бештара аз хучон пайдо кунен. Инаи тарафдаям бисёр чизое ки занҳои мода дар корай. Анфел, Лани, Лакосман бо касоне ки и ваёра мегиранд, чон медонанд номошона Фенди, ҳамаша оригиналора аз анами хоҳарак пайдо мекунен. Ана баъд медонен ҳозир на ин почошон аксия шидагия чанд намуд доранд. Ҳамаи ҳамино 30 сомонӣ шидагиянд. Турецкия на? Мана турки 30 сомон. Иҷара бинен чӣ хела светкои хушрӯ дора. Ҳамаи ҳамино 30 сомон духтарако. марҳамат, касе дар корай ҳатман пеши анами хоҳарак биёен. боварӣ дорум ки борошон маҳқултон мешава. Мана 30 сомон. ана баъд бо инаи намудошам ҳаст. И паплинако ёшам 30 сомон ая? Духтара, паплиноям 30 сомон. ина духтаро, инаи паплинакош 30 сомон бояд бо туркиё ҳастай. аз чанд туркия аз чанд сом сар турецкиё боша 75 то 150 сомона почаву ласина сар мешавад. Хулас ина бинен борои хушрӯ доранд. марҳамат, двойка, тройка, четвёрка, чизе ки дар кор боша. ҷудогона бузгалтирои ҷудогона, ҳамаи фирмоҳо, анаи хе такпушҳо, чизе ки дар корай дар назди хоҳарак шумо пайдо мекунед. баъд чӣ тавре ки гуфтум иҷа оптовияй духтаро нархошон даст расай барои бори оригинал касе дар корай. ина биёин. иноям ҳамаш духтаро аз размерои балишмерка сар карда бо анами ҳама намуд модело ҳастай. мана бинен ҳамаи фасоно ҳаст духтаро. ҳамаш бо брендовиян. аз 10 сомон сар мешава. нархошон пачка аз 10 сомон сар мешава. тоза туркиян. марҳамат, аз ҳами ларисаву антифиву ҳамаш ҳами брендан охи духтаро. баъд бори гуанҷӯам ҳастай. мана метавонен ки нависен. иҷада модел беҳад бисёрай мисол дар набори якта ба якта нишон дода намешава. шумо метавонед нависен ша бо сурат мепартоя ё ки биёенай пеш ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. як бор дигар такрор мекунем. бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, байни 9 10 дарвоза, нулевой қатор духтарако. марҳамат, биёен. рақамосон дар рӯи экран ҳастай.